امیدوارم مرکز خوب صحت سلامت باشه. دوستی من برای شما سری دولتی را فوش کردنیم. من کنترکت سری دولتی کردگیم در اینجا کراچی. من سری دولتی را میخوام براتون فوش کنم. دوستای عزیز ما میریم طرف بگیم سری دولتی جا خونه ما هست. جایی که ما زندگی میکنیم اینجا خونه ما هست. انا اینجا میم سری دولتی دوستای عزیز. Неки ҳеҷ када нагем илтимосай шумо ягон касда айдаҳан то набурояд ки и сири давлатияи фош бояд нашавад. Ино ҳамаш сири давлатиянд. Ман хеле чизоро дӯст медорам кардан шада. Ё ҳамашон сири давлатиянд. Бибинед дӯстои азиз. Баклашкода шунондагиям. Ино бигем ки бодрингаанд. И бодринг, ишам бодринг. Нешам бодринг, неш уже гилчака дестай, на сарка даст гилчака дана. Не ё ҳамашон ки дӯстои азиз сири давлатияй. Иш помидорай дӯстои азиз. Иам сири давлатияй. Дар Тоҷикистон набояд бифаҳмад. Не ёш бодрингай дӯстои азиз. Иам сири давлатияй. Ягон ки нафаҳма. Дар ягон ҷо дӯстои азиз. Иш укробай на дидисте на. Иш гашничай. Иам сири давлатияй. Бояд дар Тоҷикистон чиза нагӯем дӯстои азиз. Иш помидорай. Ана и помидорай. Иам сири давлатияй дӯстои азиз. Хеле нешам бодрингай. Сири давлатияй дӯстои азиз. Дар ягон ҷо нагӯем. Майра чиста шумо нишон додистам ки сири давлат. Мара фош накунед ки балкони мадана хеле сири давлатӣ аст. Иш помидорай дӯстои азиз. Инеш қаламфури тезак. Ё ҳамашку сири давлатиянд. Наволе нандора овнарезма мешавад. Ё ҳама сири давлатиянд дӯстои азиз. бибинед ма инҷа карочи сири давлатӣ кардаги ҳастам. кӯли нами дар баклашкоя яъне ки чиза ҳар як инсон ями сири давлатиро дар хонашам метавонад карда аз и бодринг бигира. Иш хай слитраи барои ино доданам доруай. Иш хокай. Иш доништа хок дора. барои пересадка ящикоша бовардагӣ моли калонтар шавад пересадка мекунам помидорро давз. дӯстои азиз ё ҳамашку сири давлатиянд. агар шумо бихоҳед дар хонатонам хеле сири давлатӣ кунед дар этаж бошенам агар ку бибинед ма этаж дарем дар этажам агар бошен фарқ надорад дӯстои азиз. шумо метавонед баклашка 5 литранам хеле бибирен бибанден дар дуруш сири давлатӣ кунед. И барои бигем ки просто роҳат кайфияти хитонаи сири давлатӣ не ки эмомали нафаҳма ки барои сири давлатӣ бигем ки инсон ҷазо гирифтанаш мумкин аст. зиндон мешавад. Аммо ман ира секретна барои шумо гуфтистам дӯстои азиз ки сол аввал якам инаира шинондагӣ бидам. И калон шид як ҳафта пеш шинондагием ира. И уже на чӣ кардааст? Уже гилчака дистаи на. И худохоҳа имрӯз пага бодринг метад. Сири давлатӣ метад. И имрӯз пага ҳамин ҳафтаода сири давлатӣ метад. Ёш уже на сегӯшаву чоргӯша шидестан. Иша баъда як ҳафта қафои шинондагим и 2 ҳафта шидиёда. Ё уже сири давлатиянд. фаҳмидед? хеле бодринга бигем ки и помидора пеш шинондагӣ будем дӯстои азиз. ман хеле камкам сири давлатӣ шинондана дар балконмо дар ҳар ҷое ки бошам ман сири давлатӣ мешинонам. барои ҳамон ира дӯстои азиз дар ягон ҷо ку айдаҳан то набирояд ки ман ҳаминтари чиз дар балкон дорам. агар ки шумо худо накунад ки ягон ҷода гуфтед барои сири давлатӣ ман зиндон шиданам мумкин аст. барои ҳамин дӯстои азизам и тавсия барои шумо аст. И балкони ман ҳаст ҳаматонои азиз. ман бисёр дӯст медорам зироат кардан, ягон чи кардан, ягон чи бигем ки қитиёи барои чӣ ман баклашка мондам барои ки қитиёи аслии хеле ҳам ҳаст ки дар балконҳо хеле кашол мекунӣ мемонӣ ягон мушкилӣ надора. аммо ман ира кардаги сабабам ки расход дар кор нест. баклашка нам пир аст дар кӯчаву дар ҳар ҷо 5 литра баклашка пир аст. мегирӣ 2 тақсим мекунӣ 2 та мешавад. як баклашка 2 та мешавад бишинонӣ. ва аз инҷа ба ҳазор мешавад ки дӯстои азизам ҳосил бигирӣ. яъне ки бихӯрӣ худат свежи ай хонат биёӣ ай кор биёӣ свежи холодильник небина балконада бибирой. ҳоли иҷо айна балкон тарафи иҷа хеле чӯб монда мешавад. тарафи поён айна хеле чӯб монда мешавад. 1 та 2 та 3 та хеле чӯб монда мешавад. то вехинаи қатӣ хеле чӯб мемонад. хеле дроз то бигем ки то инами
той немиҷара гидета хеле чӯб мемонам ва бодрингоро болои ҳамун чӯбда хеле меховонам. Хеле худаш дов мепартояд то ҳаме поёна. Мегӯям ки ай ҷам дӯстам биреза ки об рехта битонам кам-кам халос. И худаш тарафи поён меояд. Ва ба ҳазур метавонӣ ки бодринг бихӯрӣ. Бодринги свежи дӯстои азизам. Ин ман танҳо барои сири давлатӣ гуфта шумо да шӯхӣ кардам. Аммо воқеан ҳам мегирем ман ин чиза дӯст медорам кардам агарот кардана. Агарот ин чизе ҳаст ки ҳаёти инсон аст. Воқеан замин кор кардан дар замин ҳаёти инсон аст. Мутаассифона бинед дар бигем ки баландӣ дигар ман ҷо надорам. Маҷбур шидам ки имрӯз ин чиёро дар балконам кунам. Аз ҳаминҷа ман бигем ки 20 кило 30 кило шояд чӣ гирам бодринг гирам. Яъне ки 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 та бигем ки дудонагӣ шинондагӣ бодринг аст. аз ҳар килош аз ҳар агар 2 килоӣ бигирам бигем 32 кило бодринг мегирам аз инома. Мисол мегӯям да оддитарин чиз аст дӯстои азиз. То гашниши укроп карданам дар як қитичае ки мешавад бисёр дар хона гашниши укроп мекунӣ бисёр як олӣ мешавад. Инаҳа неё укроба уже укробош буромад. Вайра осонтарини болоша чиндан бигирӣ баргоша истифода бурдан мегирӣ. Ёш гашниши укроба. Ана дигар ягон мушкилӣ надорад. Авқот одамиёи свеж як ҳамиҷа меканӣ мепартоя шакаров мекунӣ қуртов мекунӣ я бало мекунӣ мехӯриш гуфти ҳамон гапо барои ҳаётат бисёр саломатӣ хуб дорад. Ва ира ман барои ҳамаи ҳамватанон иш қаламфури тезака ки ҳамин тезак гуфти ҳам гапо канда занҷабили майда хеле майда сирха ки теза ира ҳамун чиш баланда метавонем ки дигар свежи қаламфур ҳамин биканен авқот қатӣ бизанен шакаров када қуртов када намедонам ҳар кор када помидор ҳаст бодринг ҳаст бигем ки қаламфури тезак ҳаст. Фақат я нони гарм намераса иҷа чакдон монда намешавад ки нони гарм кунем. Мутаассифона мерем чакдон аз ягон ҷо чӣ кор мекунем мехарем ё ки ягон нона мехарем меорему ай чакдона сразу хонада свежи аз агарот аз балкон ана мегӯем ки шакаров мекунем мехӯрем дӯстои азизам. Ва ҳар инсоне ки дар ҳар ҷое ки ҳаст аз ин чизо то 12 мая то ин моҳ карочи 12 ша ҳар чизе ки шинонем то 12 числора ҳар чизе ки шинонем барои шумо ҳосил мета. Баъд аз 12 шинондагитон ҳосил намета. Кадометон ки накарда бошед ҳозир бихезем бирен баклашкора бигирен хока бигирен хоки сиёра дуруншта пир кунен порухати ёки ки хока ва аз тухмиё бишинонем. Ҳама ёра ман тухми шинондагӣ ҳастам. Магазин гирифта оварда аз ҷош тухми шинондагӣ ҳастам. Бо барои шумо ина бодринг чӣ хел ҳосил мета дар иҷа мисол чӣ хел помидоро чӣ хел мешаванд. Ман инам ҳатман барои шумо кӯшиш мекунам ки рознавор кунам бимонам ай сири давлатӣ. Чанд қама сири давлатӣ мегирам айҷа ай сири давлатӣ бодринг ай сири давлатӣ помидор ки ман эҷоли помидор зиёд дорам. Ҳама ёра оле алоҳида шинондан дар кор аст. Мисол 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 яъне 10 яшики калон дар кор аст ки барои ман онам хеле дита дар уҷа дорам. Дар иҷа боша бигем ки 1 2 иҷа 3 ҳол неҷаш ба фикрам чиқри баъд шинондагӣ будам ҳол набиромадааст. Хай бироя мебироя набироя 3 та. И помидорҳои калон аст. Хеле ката помидор медодаги помидор аст. И помидори хеле бигем майдаи ранги ангур барин мета помидор аст. И хеле аст. Хай қаламфуро ҳамаш бигем биромадагӣ аст. Ҳама инҳоро ящикҳои мехарем меорем мисол 1 2 3 ящикҳо ёки аз мусорка ёки аз ягон ҷо нахе баклашкара мегирем помидор иёда калонтар мебирем ҳамун калаша мегирем мепартои болошаво то ки дуруншта реша кунад. Ва хока пир мекунем аз бигем ки помидорро дар уҷа пересадка мекунем баклашкада мекунам барое ки итари чиз намехарам баклашкада мекунам. Шумо да нишон битам ки дӯстои азиз бибинед дар баклашка мешавад ки мисол помидор карда бодринг карда дар хонат қаламфур карда мешавад мисол аз ин чиз истеъмол карда мешавад. Дӯстои азизам
ана хуб ки боша мо меоем тарафи гӯем ки хидм, яъне ки баҳс ахирӣ чиро нишон додам. дӯстои азизам, ана дӯстои азизам, ин балкони ман аст. ана ман кор мекунам воқеан соатҳои бигӯем ки баъзан 4 шав, баъзан 3 шав, баъзан 2 шав, баъзан 1 шав, баъзан 12 шав. Короче, график надорам. Аммо чӣ хеле ки бигӯем ки ҳамун туғри бигира, ҳам хел кор мекунам. Умуман вообще график надорам. Аммо бозам соати 1 шав, 2 шавам биём, 3 шавам биём, 4 шавам биём, албатта ки майёро ухажрут карда, алафчои бегонаша гирифта, шурӯъ карда, овчоша дода, дору-пору нигоҳ карда, ҳам майра ҳамун температураша нигоҳ карда, ҳароратша ва ҷоашона бигӯем калон шида боша, пересадка карда намешавам боша. Яъне ки ба ин чизо бо кам-кам сар кор мегирем. Ин просто ку кайф метавад барои ман, на барои ҳосилаш, на барои хӯрданаш. Дар магазин мисол гирем, як сумаям, 1.5 сумай чиз бодри, дар айни ҳол 1 сумай. Дар бозорҳо баъзан ҷода бозор аст, бепулам метанад, агар пул надорам, бепулам метанад, ягон мушкилӣ надорад. Неки барои чиста кайфияти хидмат рости, на барои бигӯем ки аз ин пул кор кардан, барои хӯрдан ин нест. Ҳар дафъе ки меом 1.5 соат дар ҳамиҷа бигӯем ки сусуша тоза мекунем, ина шавамро чӣ карда будем ҷазир шидагиай, барое ки диарба дигар тозаш накунем. Як исӯсо тоза мекунӣ, бо кайфияти дигар метиҳад барои то. Нигоҳ мекунӣ зироат бодринг, на гил кадиста имрӯз фақат бодрингча мета свежи, ҳавиҷа ягон бодринг мехӯрем аз агароти хидмон, аз дасти хидмон. Ва барои ҳамаира тавсия метавонам кардан. Ман ҳама вақт дар куҷо бошем, чӣ дар Аврупо, чӣ дар Қазоқистон, чӣ дар Тоҷикистон, мегӯем ман ҳама вақт дар балконам ҳамин хел тахта қатӣ яшикча карда, мисол гирем дар Тоҷикистонам тахта қатӣ яшикча карда, чоркунҷа яшик карда, дар дуруш помидор, бодринг ва бигӯем ки қаламфир, кабутӣ ва ин чизоро дар балконамон бигӯем ки мешинандам, то ки хонагиҳо свежи аз ҳамо закуска истифода баранд ва бигӯем ки хушбахтона мо ҳама вақт закуска кам-кам аз агароти балконӣ истифода мебурдем. Ин як вақт аст барои мо шояд 3 моҳ 4 моҳ як вақте аст ки яъне як меҳнат карда аз дасти худ бихӯри як чиза, як кайфи худ чанд метавад. Афсӯс агарот надорам. Як агарот дошта бошам ҳадиаққал як 3 сотик 4 сотик ку бигӯем дар рӯза бидрои баъди 4 соат 1 шавай, 2 шавай, бо бидрои 1 соати дигар дар агарот кор кунӣ ку кайфияти агарот дигар аст. Да майда карда ҳамин чени дилет кор кунӣ дар уҷа, уҷа кайфиятш дигар аст. Ине аст дӯстои азиз, ҳамватаное ки мара доим дар дуруни мошин мебинем, ки ман дар дуруни мошин ҳастам, доим дар дуруни мошин хиёл мекунем ки ман дар хона ягон кор намекунам, ман фақат медурам хона дар хов мекунам, бо мехезам мерам. Не дӯстои азиз, ман хона дар хов мекунам, хона дар хов мекунам, компютер дар мешинам, кор мекунам. Дӯстои азизам, ана хеле кухнида занак аст, бигӯем ки кухнида авқот мекунам, хидам авқот мекунам ва дар балконам агарот мекунам. Шавам биём, ними шавам биём, бигӯем ман фақат дар дуруни мошин бигӯем ки барои ҳамин навора кардам ки мардум нагӯяд ки дар дуруни мошин аст. Дӯстои азиз, нам хел сирҳои давлатӣ шумо метавонед ки дар агаротҳои дар балконҳои худтон сирри давлатӣ кунед ва сирри давлатӣ гирифта ба ҳазур беминнат аз дасти худ бигӯем ки шакарҳо, қуртҳо, хеле чизора бигӯем ки ман ҳатто ки аз магазин шир мегирам, оварда дар хона пухта қатиқ мекунам. Ман қатиқ дорам, қатиқи тоҷикӣ барӣ. Ман хеле не ки бигӯм ки чакар аз куҷо биёрам, қатиқ аз куҷо биёрам, итари нест. Ман чака дорам. Ман итари чӣ дорам, мезанам маскаи шира мегирам. Ман бекор наместам кам-кам. Ман хеле чизоро дӯст медорам, ҳамин кофтан, кор кардан дар хона, як чиз омода кардан, тайёр боша, ин чиза воқеан ман дӯст медорам. Яке занак дӯст намедорад итари чизоро, ман дӯст медорам. Бигӯем ки чака мекунам. Ман чакаам дорам дар холодильникам, қатиқам дорам, баклажҳо дар қатиқ карда мемонам,
اگر قرطو میکنیم متکلم فقط یک نان دخوفکا دا نان هم میپزمونه که نانی تندری دیگر های خیلی شالو که بو قرطوش هم نشان تون میتونیم هر روز که دوستای عزیز اینه ها از اگرات خود قرطو کرده ایستادم یعنی از بالکن او قدر کلون نیست بالکن هم مایده ها کس بگیم جمعیده کسی دخوفکا برای نانپزی است دوستای عزیز بیرون دا برواده موندگیم ایده زور میپزه دخوفکای خونگی دنی این هم قدر این یک دو سه و چهار این هم قدر یاشک شده من زیرات کردگیم چیست برای خودم دوستای عزیزم تشکر برای شما و انسانایی که همه وقت میگن که اصلا نفت فقط در درون ماشینی تو در درون ماشینی تو در درون ماشینی دوستای عزیز من بیرون از ماشینم بازم حالت اگر یک ساعت هم در خونه باشم یک ساعت من برای یک کاری خونه بگیم که میگذرونم بدریم پیاز پامیدور کارتوشکا خلاص همه خیر انا دوستای عزیزم امام رحمان این جورا سیروی دولتی مهنت کردن در کار مهنت دوستای عزیز زنده باشین سلامت باشین خانواد باشین همه وقت که ما را پیگیری میکنین چیست در دوشه خواستم یک برای شما بگیم که زندگی من نشون بدم بعضی انسان شاید میگه که استانف چه زندگی میکنه شاید استانف خونش بردک است زندگی میکنه شاید استانف چه زندگی میکنه درست این تریساوات کرده انسان مدت دوستای عزیز اینم خیلی زندگی داره در جای باشین اگر بالکن دا پامیدور و بودرینگ دیدین در امریکا باشین که بدون که جمع زندگی داره در کجا باشه فرق نداره تاجیکستان امریکا اروپا هست لوبای جو در بالکن دا که بودرینگ دیدین که بدون که تویستان دا بودرینگ پامیدور اوکروپ گاشنیج زیروات در بالکن دیدین که بدون این بالکونی مای برای که همه وقت ما این چیزا دوست میدارم و همه وقت کوشش میکنم از این چیزا بکنم ما در کارخانه‌ام شنوندگی هستم در جایی که کار میکنم در درون یاشق قطیو در کریشای کارخانه شنوندگی هستم ولی او را هم شما در سیم کار میکنم نشانتون میدم همه میخنده شوخی میکنه که میگه که چیکار میکنی در کریشا بودرینگ میگم کریشا پوستوی یا پروست هوا ایستادگی خیلی اونجا ما بروردم مثلا 10-20 بخلاشکا بودرینگ شنوندم ضرر کرده پروست شوا میخرین اما کسا یعنی که ولی من در کریشای کارخونم بگیم شنوندگی است نیتر بودرینگ هوا رای کریشای کارخونه کلان بگیم در کریشا بروماده بودرینگ پامیدور خیلی چیزو در قطیو هم خیلی 5 لیتر را بریده شنوندگی هستم هر وقت بگیم بروماده او دودا نگاه کرده و خجوت کرده میستم در کریشای کارخونه ما راستی کمتر دوست میدونم خیلی اگرات کردن خیلی حواس دارم همیشه هی کیفیتی خیچه خدا نگهبانتون باشه همتون عزیز فکر کنم که از زندگی ما یعنی از حیات شما ما چیکارو خاطی مشغول هستم کمی معلومات گرفتیم خدا نگهبانتون باشه سلامت سربلند باشه انا ولی راه دا امروز میبرم راه دا یک انکدوت تون میگم انکدوت یکی بسیار سیاستی بعد سخت نگیریم حیات همی انکدوت است یا انکدوت برای ممالی است بگیم که یا راه دا یا بگاه یا که جمع برمادن دا بودا بورا گم میزنم خدا نگهبانتون تشکر هر یک بگیم پادپیست که من دا هر یک انسان که در حیات من انتریساوات میکنه پادپیست سکنین پختانی بودرینگ نشون تون میده پختانی پامیدور شکر رو نشون تون میتون دوستای عزیز خدا نگهبانتون باشه تشکر برای همتون که دستگیری میکنین برادر پرویز رحیم‌زاده من همین جاست بیا پرویز رحیم‌زاده برادر بیا اینا من گفتم که بیا پیشم بیا بودرینگ کردگی هستم باور نکردی دوستم اینا بیا گفتم بیا که پرویز رحیم‌زاده پامیدور است بودرینگ است در اینجا زلن هست بگیم که باز پامیدور اونجا قلنفر تیزک هست هم اینو یا 3 هفته دا تیار میشه خدا بخواه حاصل دادن دا میدونن خیلی بودرینگ کجا هفته 2 هفته بعد حاصل میده من گفتم بیا برادر پرویز رحیم‌زاده بیا در اینجا بیا یک از اگراتی من شکر رو خرد گفتم باور نکرد حاصل میکنی دکاو میگه حاصل میکنی من حاصل نمیکنم من پروست نشون نمیدادم هیچ کدام که امروز چیست در دوشه بگیم که همتون دانشون سلامت باشین خدا نگهبانتون گفتی هم گفت که پیشت سکنین اگر خواهین اگراتی بالکونی را ببینید ولی با شنوندنی هستم این روز دوشنبه نصیب کنه باز یکم
камтар тарбуз, харбуза, ягон чизи дига бо меорум, бо мешинонам. Чиста бибинед ки дар балкон, яъне ки любой чиза шинонда ӯ хажват карда аз ҳамо ҳосилам нагирӣ, як кайфияти хита гирифта метавонӣ роҳат карда. Салом сарбаланд бошед дӯстои азизам. Биен баъд шакарро хирида, агароти астана шакарро мехӯрем.